салом алейкум мардуми шарифдорисо мехостам инайни хима барои имина маҳбаси седнае дар Сурия гап занам. Иҷа гунахгори асосӣ не только бывший президенти Сурия Башар Асад аст. Гунахгори асосӣ иҷада он аст. Агар хато накунам 2015-2016 он гуфт абаки дар назорати мо аст. Даже пули калон ҷидо мекард имина барои маҳбаси седнае дар Сурия. Ӯ қавлистоное ки дидестем кандестан кард буда 100,000 мардум рӯпарӯ мундаги гуркаги ҳастанд, ин кам аст. Итари қавлистоно имина дар территорияи Сурия, Ливия, Ироқ беҳад бисёри бад аст. 10 сол пеш мо медидем чӣ хел ба ном давлати исломии ИГИЛ мардума кам аз хат меоварданд, рӯпарӯшон мемонданд, айболошон битон мерехтанд, даршон медоданд. Беҳад бисёри бад аст дӯстони азиз. Итари маҳбаси седнае дар Сурия беҳад бисёри бад аст. имина дар Афғонистон аст. имина дар Израил мардуми Ғазара азоб додесанд. Соли 1989 сол, як сол пеш президенти Россияи Федератсия гуфтагӣ буд ки мардуми Ғазара басайчо карданд. дар ҷаради озодӣ навиштанд. Верхони суди Израил нигоҳ мекард чӣ хел мардум аги шинагӣ ҷон медодиянд. чӣ ба гап намезанӣ якта имна барои маҳбусое ки имрӯз мардуми Ғазар азоб додесанд. чӣ ба и дар Мексика аст. итари маҳбас беҳад бисёри бад аст. он ҳамаша медонанд. ҳақиқата гап задан дар кор аст. ҳамаша монем мардум мусулмон давлати ино ҷавоб медиҳем. дар як рӯз то 100 нафар мардуми оддӣ ҷон додесае имна дар Ғаза. яке шумо фақат ба ном муҷоҳидо қасрҳои бывши президенти Сурияро нишон додесед. дар таи фуктона чӣ хел ки мардуми Ғазара геноцид кардан, я имрӯз мардуми Сурияро геноцид карданд, дар таи чумтоне ки гап задан наметонед. фақат байрақи Ироқа дар додесед. дар рӯи экран дидесед имрӯз Америка гуфт ки мо хато кардем ки и террорист е. ин ҳами одам 10 сол пеш ба фармони ҳами одам дар рӯи экран дидесед Такариша фармон медод ки мардуми оддии Сурияро нобуд кунед. а имрӯз ин террорист набуда бо. ҷо номардӣ бисёри бад аст дӯстони азиз. гунаҳгори ҷа якм он аст. фикр кардан дар кор аст. монед Сурияро шумо фикри мардуми Ғазара кунед. марг ба о мусулмоне ки намебарои ҳақиқата имина барои мардуми Ғаза гап занад. эй ба ном муҷоҳидо, марг ба шумо продажниё фоҳишҳои Америка. ба ном мусулмонон просто плеват хашунав аст. як ҷон ташаккур ҳамватанони азиз. номардӣ беҳад бисёри бад аст.